қотиёна изҳор менамоям, ки то ба ҷинояткориву фаъолиятҳои ғайриқонунии гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар шаҳри Хорух хотима бахшида нашавад, маркази маъмурии вилоят ҳамчун маркази илмиву фарҳангӣ ва саноатӣ рушд намеёбад. ҳамзамон шумораи зиёди мутахассисони соҳибтаҷрибае ки ҳама сола бо дар назардошти вазъи ба вуқӯъ на фақат худашон, балки бо оилаҳо шаҳри Хорухро тарк менамоянд, барои мо зарари ҷиддӣ ва барои пешрафти шаҳри Хорух таъсири манфӣ мегузорад. андешаи худро оид ба ҳодисаҳои санаҳои 25-28 ноябри соли 2021 дар ноҳияи Рӯжқалъа ва шаҳри Хорух ба вуқӯъ омадаро иброз намуда, мавқеи шахсии худро ҳамчун шаҳрванд ошкоро баён созам. мову шумо бояд дарк кунем, ки агар ҳамдил ва ҳамфикр нашуда зимоми тарбия ва масъулиятро ба ӯҳда нагирем, тамошобин шинем, ҳолати ба вуқӯъ омада ранги солҳои пеш такрор шудан мегирад. дар ин замина мехостам аз фурсати муносиб истифода бурда ба 4345 нафар аҳли зиё, пирони рӯзгордида ва сокинони шарафманди шаҳри Хорух муроҷиат намоям, ки мову шумо бояд дар мубориза ба ин рафтору амалҳои ғайриқонунии гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ истодагарӣ намоем ва фаъолияти ҷинояткориро маҳкум созем, зеро бетарафии бархе аз афроди болозикр фазои холигӣ ё вакуумро ба вуҷуд овардааст, ки ҳолати ту ба ман нарас, ман ба ту намерасамро ба вуҷуд овардааст. таърих барҳақ нишон дод, ки вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, хоса шаҳри Хорух дар кадом ҳол қарор дошт. мутаассифона имрӯзҳо бо таъсири гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ, сокинони дар муҳоҷират будаи шаҳри Хорух низ бо ҳар роҳу восита тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба воқеаҳои шаҳри Хорух бо дасти хоинони миллат аз хориҷа санг мепартоянд, фишор меоранд. ҳамзамон сокинон хоса ҷавононро ба фаъолиятҳои ғайриқонунӣ ва муроҷиатҳои фармоишии хоҷагони хориҷӣ даъват менамоянд, ки ба амнияти миллӣ ва фазои ободу осудаи вилоят, шаҳри Хорух ва дар маҷмӯъ кишвар халал ворид намуда истод. саволе ба миён мебиёяд, чунин афроди дар нохунак ғамхор барои пешрафт ва шукуфоии шаҳри Хорух ва вилоят чӣ кор кардааст? мактаб сохтааст, кӯдакистон сохтааст, беморхона сохтааст ё боғ бунёд кард. ман аз тамоми сохторҳои қудратӣ талаб менамоям, ки дар мисоли муроҷиатномаи шоир Ату Мирхоҷа нисбати шахсоне ки ба ноором сохтани ҷомеа тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ва иғвоангез даст мезананд, хотима бахшида шуда, чунин ашхос тибқи талаботи қонунгузорӣ ба ҷавобгарӣ кашида шавад. як бор аз сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ё шаҳри Хорух, ки дар Душанбе, вилоятҳои Хатлону Сухт ва дигар минтақаҳои кишвар зиндагии осудаву ором, хонаву дар ва кору фаъолияти пурсамар доранд, пурсон шавед, ки чунин амалҳо аз ҷониби сохторҳои қудративу низомӣ ё сокинони дигар минтақаҳо нисбаташон амалӣ шудааст ё не. дар сурате ки онҳо даст ба ҷинояту ҷинояткорӣ назананд ё ягон гурӯҳҳои муташаккили ҷиноӣ дар ин минтақаҳо мафкураи онҳоро вайрон накунад, пас онҳо бе ягон тарсу ҳарос дар доираи талаботҳои амалкунандаи қонунгузорӣ зиндагӣ ва фаъолият менамоянд. пас чаро чунин амалҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳри Хорух такрор ба такрор дар 30 сол рух медиҳанд? ҷавоб воқеан маълум аст. реша дамондани фаъолияти гурӯҳҳои муташаккили ҷиноӣ, беҷазо мондани онҳо ва бетарафу тамошобин будани бархе аз аҳли зиё мебошад. дар ин замина ман ҳамчун иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хорух ва ҳамчун як сокини шаҳри Хорух бо тамоми масъулият баҳри рушди бомарӯму осудаи шаҳри Хорух аз тамоми сохторҳои қудративу низомӣ талаб менамоям, ки ба фаъолияти гурӯҳҳои муташаккили ҷиноӣ, истифодаи ғайриқонунии силоҳ, ҳамзамон ҷинояткориву гардиши маводи мухаддар дар шаҳри Хорух хотима бахшида шавад. дар ин асно аз саркардагони гурӯҳи муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух аз қабили Муҳаммад Боқиров Муҳаммад Боқир, Аёнбеков Толиб, Шамбиев Мунаввар, Мазуров Хурсанд, Раҷабов Зоҳир, Бекназаров Матлаб, Гулобов Ниёзшо, Шоҳиширинов Имомназар ва Муҳаммадов Раҳмонбек даъват менамоям, ки ба фаъолияти ғайриқонунии худ бо дар назардошти огоҳии расмии соли
2018 дар прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамзамон баъди он бо содир намудани чанд ҷинояти дигар хотима бахшида тибқи талабот дар назди қонун ҷавоб диҳанд. зеро надонистани қонун дар ягон давлат ҷавобгариро истисно намекунад. ҳамзамон аз сокинони шарафманди шаҳри Хуруғ даъват менамоям ки ба хотири ояндаи дурахшон ва доғдор нагардидани ҳаёти насли наврас ба тарбияи онҳо бетараф ва тамошобин набошем. ҳаёти минбаъдаи онҳоро паси панҷара нагузорем. дар ин замина умедвор ҳастам ки бо дарки баланди масъулияти шаҳрвандӣ ва имониву виҷдонӣ мо ба фаъолияти ғайриқонунӣ хотима мебахшем. минбаъд дар доираи талаботи қонун хоса таъмини волияти қонун зиндагӣ мекунем.